аксиячира бераҳмаш. Нигоҳ кунем бародари азиз. Даё дорем ман эълон кардам ки аксияи Казанкабоб то рӯзи 1 декабр. Ина ин рӯз 27 ноябр. 3 рӯзи дига ба тамомшавии аксияра монд. Дар аксияи Казанкабоб дохил мешава ним танон 1 чойник чой мехӯри, 10 чойник чой мехӯри. Ҳамаш дар якҷоягӣ 300 рубл. Нархи Казанкабоби мо худаш 400 рубл ай. Ним танон қати 420 рубл меша. Я чойник чой қати 450 рубл. Нархи ҳамавақташ. Мо ҳамина 150 рубл скидка кардем. Алҳамдулиллоҳ як ними гова гирифтагӣ будем. 2 рӯза тамом шуд. Бачаҳо бисёр омадан. Бачаҳои шаҳри Санкт-Петербург, бачаҳое ки дар сохтмонҳо кор мекарданд, алҳамдулиллоҳ хеле омад. Ина бо ин рӯз ним гови дига харид, ним табақаи дигара харидем овардем. Бардем бо насиб кардагӣ бошад, расшод 3 рӯза мондай. Ҳама каса бародарои азиз, хезем биёен. Ҳамун гапо ай Казанкабоби мо истеъмол кунем ва кадом бародарое ки омада наметонем дастафка агар ки дар кор бошатона то мисол ма ҳастам бачаҳое ки документҳошон безебай аз ҷои коршон омада наметонанд занг занед дар ҳамин рақамҳои рӯи экран дагина из рақамҳои боло дар рақамҳои ҳамин авиакассамонако ҳамин ватсапи хидмаи бародаро дар ин рақамҳо занг занен местоположениятона рӯё кунен чанд порс дар корайтона гап занен дастафка мекунем ба ҷотона мерен гуфтиҳу гапо дар ҷотон мехӯрем ҳамин нархати фақат шумо местоположениятон нороӣ мекунед ҳам пули Яндекс такси чанс меки меша пули авае метин ба клашко чой бор мекунем рӯитон мекунем бо лайка мондана фаромӯш накунем видеоро дастгирӣ кунем адресои қуртобхонаи мо дар рӯи экран меброз дар давоми ҳамин видео бо видеоша мемонам чӣ хел ҷои мо омаданам ёд гирем гуфти ҳамн гапо ин масачка اون پشتکوتا میمولی پواکوتا میمولی میگن که با این میخیلی میمولی راستکوی جوالی از آن مدام نیست نشان تیمتونم بهترین چیزه نگاه کنیم برادر عزیز هیجومه اسماعیل توجیک نرخش 2000 روبل فیتابوچ که در همین 2000 روبل داخل میشوه 3 نمود مساج هیجومه بانکای هیجومه اینه نگاه کنیم در اینجا بانکای هیجومه همش گفتی همون گپو که نمی یک خرابکه بانکای هیجومه نرازه ندیده بانکوش ناسوسش همش پایدوی اینمی برای یا آدم های اینمی قطعی هیجومه تا میگیری میپرتویش میگیری میبریش ویش اختیاری تو همش 2000 روبل خرابکه بانکا فیتابوچکا مساج هیجومه بو گه نمود مساج نه 2-3 نمود مساج همین خیلی اپارات قطعی همینی اپارات قطعی های بو خب اینشا نشان دادم دونتانه این چخیلی های نگاه کن این هم بهترین های با این چونین برادر عزیز واکومی مساج هم هست های مثال 2-3 نمود مساج همش در یجایگی 2000 روبل آدرس ها در روی اکرام میبرد همین رقم های واتساپ زن زنیم و این چونین برادر عزیز نگفتن همونم در اینجا کتاب های قرآن داریم کتاب قرآن به زبان تاجیکی اینا ترجمهش به زبان تاجیکی ای برادرای عزیز و در اینجا باشه قرآن کتاب قرآن به زبان ازبکی هم عربی هم ازبکی برو شبیه باردشون تیم بینم نگاه کنیم برادرای عزیز بسم الله الرحمن الرحیم نگاه کنین هم سوره در اینجا عربی قطعی نویسنده و در اینجا معناش باشه ترجمهش باشه به زبان ازبکی در اینجاش باشه زبان تاجیکی قطعی بعد این چونین برادرای عزیز مختصر صحیح بخاری داریم مختصر صحیح بخاری نه زبان تاجیکی قطعی باز در اینجا باشه قرآن کریم تنها به زبان ازبکی ای تنها به زبان ازبکی دیدیم برادرای عزیز در اینجا باشه برادرای عزیز قرآن کریم نه رنگه میگن که اما نه رنگه ها اینجا کلونکه قطعی خیلی کلونکه شوی نکنم هم الکترونی روچکا قطعی هم استفاده برداشت میشه و این چونین با میتونه شتریخ کد یعنی تلفن تونه مثال شتریخ کدش سکرین میکنن تلفن تونم خوندن میگیره خب در اینجا کتاب قرآن داریم برای مادرها برای پدرایی که چشماشون نوری چشماشون خیره شده مثال حرفای کلان قطعی بسم الله الرحمن الرحیم نگاه کن اینا حرفاش دیدین چند قدری های حرفای کلان قطعی مقصد اما نوری چشم که رفتگیرم که باشه خوندن آسان بشه شونه
ва инчунин чопи навай бародарои азиз нигоҳ кунед дар инҷаш сурати макатулло дар муқовашам ҳами хел лавҳ дорем бародарои азиз барои китоби қуръон мондан ва боз дар инҷа ҳаста китоби қуръон ана баъд дар инҷа боша бародарои азиз макатулло дорем барои туҳфа кардан мисол кадомеда туҳфа уснасёнканака ва нигоҳ кунем бародарои азиз ҷойнамози электронӣ дорем ҷойнамозҳои электронӣ беҳад ҷойнамозҳои хубаи асобина барои ҳама одамое ки кӯдакҳо барои кӯдакҳое ки хондана нав ёд мегиранд барои ҳаваё беҳтарин ҳози ман нишонтон метем тамошо кунем дар чӣ қадар майли оли меро бедам нигоҳ кунем ҳози нигоҳ кунем ман нишонтон метем хоб нигоҳ кунем бародарои азиз ҷойнамози электронӣ короче бародарои азиз оператора файрод кардан залда бачаҳо казан кабобхӯрӣ омадиам вай рафт пуҷа худам сёмка мекунам барои даст меқабам нигоҳ кунем бародаро хайҷа ҳиҷома исмоил тоҷик ҳама чиша нишон додам китоби қуръона нишон додам нигоҳ кунем масачка вараге масачкнак масачкнака де ҳоли нишон метем то ина чӣ хеле истифода мебарӣ инда ягон кас дар кор нест худат пиштакота меемоли поакота меемоли ҳоли бе ҳоли ҷа ман нишон метем то набинем тарзи истифода баришада нигоҳ меҷиқӣ ин дам дига ҳеч ка дар кор нест бо баландиш мекунӣ ихе мекунӣ пуштота худат меешаки баме пуштакота меемоли поакота меемоли ҳам хоб нигоҳ кунед ҳам шаштагаша варагин ҳам чортагаша кадоме ки ҳиҷома исмоил тоҷик мебиё ба ини минора массаҷ мекунем ва инчунин бародарои азиз кадометон ки ҳамин чизо дар кор боша шуморо метонед дар ҳамин рақамҳои рӯи экран будагӣ занг занед заказ кунем барои хитон барои хонагиҳо барои зану фарзандтон барои кӯдакотон беҳтарин чизае гарданон дар мекуна хеле массаҷ мекунӣ дига ишка дар кор нести ҳоле мегӯям ки исмоил девона шуда чӣ гуфтеса бародарои азиз илтимос дар ҳамин комментариҳо ҳақорат пақорат ягон чӣ накунен охи нигоҳ ку инҷа табочкарам ҳаста фитабочкара диден дри бочка медурем парай вай лампочка барои микробҳои дуруша киштана баъди ҳар як одам биромадан гирён мекунӣ дароша рӯй мекунӣ ягон минут 5-10 минут як дезинфексияш мекунӣ шитоби тоза акшава ин хеле шуд одаморо ҷо дадана мешикастараши ҳаматона интизорам бародаро адресҳо дар рӯи экран мебуро ҳиҷома исмоил тоҷик 24/7 кор мекунад адреси корхонаи мо санкт петербург метро приморский диден истарак бо метро то на метро приморский ина железноводский 68 ина қуртобхонаи исмоил тоҷик якум этаж пловхаус подвал боша қуртобхонаи исмоил тоҷик аксия як ҳафта давом мекунад ҳамаи шуморо интизорам нигоҳ кунем бародаро инҷа парковкаи бепулам ҳастай мошинотона метонем биёрен дар инҷа мунен 1 саат 2 саат 1 моҳ 2 моҳ ё 1 солам ки беста бепул местад ҳамиҷа ҳаматона интизорам як бор нишонте ин имиҷа бародарои азиз ҳамаш ҷои тоҷикои худ монанд ҳаматона интизорем